Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, имрӯза видеоро ман аз саҳар сар кардам. Иҷа камтар агар намехи субҳона тайёр кардам. Субҳонаи бениҳоят осонакай. Чӣ хеле ки медонед, духтаро иҷа шиштем мо бо ҳамроҳи кӯдако субҳона кардем, чои саҳармона хӯрдем бигем. Иҷа торти ки даву навор дида будед духтаро дуюм рӯз шаyd ки ма видео кардагам, ами торта беҳад торти хушрӯй, маззашам беҳад хушрӯй. Ха дӯстони азиз, мо шиштем субҳона кардем. Мо баъди субҳона кардан беҳад чӣ хеле ки медонед шумо мо сафар дорем. Шумо гуфтед ки Тоҷикистон мерем. Ҳо дӯстони азиз, мо Тоҷикистон раҳкем. Худованд хоста боша. Барои ҳамо духтаро мо чанд рӯз шид ки қафои анами харид куниву ними даводаваки ису усу бигем чӣ хеле ки меган немихе магазин равиву ҳамуда дига вақти маъанташ кинирам наши духтаро. ҳоз яка тез бигем ки маъанташ кардистам видеоро насиб иншаллоҳ мепардум. Баъд мо иҷа чӣ хеле ки дидестем духтаро беру буромадем. Иҷа аз қафои документумон рафтем коғаз гирифтем барои кӯдако коғаз гирифтем, имзо кардему. Баъд билетам гирифт дадаш насиб иншаллоҳ духтаро. ини видеоро ҳозир мебинем. як видеои дига бо мемонам. баъд тамом духтаро. ини мехоҳед дӯстони азиз то охири навор бо мо бошед. бо мебинем ки имрӯзи мо чӣ хел гузашт.
иҷа мо буромадем ха коромо буд чӣ тама документора буд карда гирифтем. Баъд иҷа омадем ресторан омадем, ресторани грузинский. Иҷа куда хинкали гирифтем, питса гирифтем. Рости уқа видео накардам. ҷои документора гирифтани рафтем. Хеле вақт рафт, гузашт бигем, кудако гишна мондан. Барои ҳамо омадем дар иҷа шиштем. Бисёр ами ресторан меоем, чӣ хеле ки шумо дар дигар видеомон дидагӣ. Беҳад асос иҷа ами хинкали дора грузинский. Ами авқоти асосишон бугем ки ҳами айда. Яъне хеле хтаро иҷа кудако хеле хирсандӣ кардан. Хеле вақт мона гузарондем. Ака ҷои нағз меъдашон бурдестем шуна ки ҳозир насиб иншоалло Тоҷикистон бурем, чӣ хеле дига кудако бо ёд мекунанд. Барои ҳамо ҷои ами куҷое ки мехоҳанд ҳамуҷа бурдестем шуна. Намехе дӯстони азиз, ман дар ҳаминҷа навори имрӯзаро ба анҷом мерасонам. Видеои мо бо давом дорад. То видеои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед. Худованд нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо бошад.